ассалом, иқафасон карда киҷои рафтесте? Киҷо рафтестен? Ягон кас дераждани дорад? Имрӯз? Ҳамин рӯз? Чӣ хел нақс, якбора мерем табрик мекунем. Тамошобинон назди ситора омадагем. Ассалом ситора, зодрӯзо муборак. Тамошобинон ҷои ситора омадагем, иҷада аксияи калон рафтестай ҳозир табрик мекунанд. Баъд якта ба якта аксиёра ма шумода навор гирифта нишон метиҳем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, дуюм қатор ҷои ситора. мо табрикниф серприз омадаем имрӯз дар навор. Муборак шава, зодрӯз муборак. Аксияи калон кардем Аксияша якҷоя нишон додем. Саломат бошед. Саломат бошед. Ана диден тамошобино. Ана диден тамошобино барои зодрӯзош ҳамаша арзон кард. Ситора ҳатман биёед. Ина ҳозир ҳамаша бо якта ба якта нишон метиҳем, ҳатман биёед. Касоне ки омадан наметавонанд, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Касе табрик карданияй марҳамат суханои неки шумора ситора интизорай. Тамошобинони азиз, ба муносибати зодрӯзи ситора ҳама намуди анам хел двойко арзон шудагай марҳамат успед кунед. ира бинен чӣ хел хушрӯвай ҳозир нишон метиҳем. Ва ира бинен тамошобино тройка 200 сомон. Хушрӯвая фаришта ира бинен. Тройка 200 сомон бовар мекунад. Аҷоибот. Ина дигар цветошам ҳаст. Марҳамат каседа дар кораи 200 сомонӣ чизе ки мебинен ина барои зодрӯзу шида ситора ҳамада арзон кардина. 200 сомон. Двойка, тройка чизе ки мегирен 200 сомонай. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, дуюм қатор. Ина дастангии фариштара бинен. Ина ино двойкаан. Диден ҳам куртаи фасони база дора, ай болош кожинкача дора. Диден? Аҷоиба 200 сомон. Ина диден беҳтарин иқдом аз ҷониби ситора. Тамошобинони азиз, дер накунен, ҳатман биёен. Бо касоне ки омада наметавонанд, ғами шуморо хурдаги ситора худи шумода доставка мекунад. Марҳамат 200 сомон. Ина ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯвай. Диден 200 сомонӣ. И моделама? Ина тройкаш буд ку брукати. Ино бо киртая. Киртай база дора. Тамошобино дига чизо кати мепушоен. Диден чӣ хушрӯ. Бо болопӯшак дора. Диден 200 сомон. Хеле нарх ягон ҷода нест. Успед кунен духтаро. Ина аксияи грандиозни дар ҷои ситора ҳамаш нави навай. Доставка дора. Аксия давом дорад. Тамошобино дар ҷои ситора нигоҳ кунен. Анамин намуд двойкора ҳамаша чандӣ карди ситора? 200 сомон. Марҳамат ира бинен чӣ хушрӯ. 350 сомонӣ туркӣ ҳамаш 200 сомон шудагиай. Марҳамат ина метавонен биёен пеши ситора ё ки нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, дуюм қатор. Фасон шаҷоибо диден духтаро 200 сомон. Ина каседа дар корай рақамашон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд. Хушрӯа 200 сомонӣ. Ина ишаишда фасона, ишаишда фасон. ҷои ситорара медонен духтаро. Ягонташ бори астатка нестай. Ҳамаш нами айпачка кушода шумода аксия эълон кардагиан. Ина 200 сомонӣ. биёен айпеш бо бинен боварӣ дорум маҳқултон мешава. Инами боло будагио аминаё. ира бинен духтаро чӣ хел выбор бисёр будай. Ина 200 сомон. Кадомеша мегирен 200 сомон. Мана ёям хушрӯ. Киртадор мана. Хеле аксия ҳар рӯз намешава. Барои ҳавай
успет кунен, интихоб кунен, дарав доставкатон кунан. Двойка чара диден? Шруа материалаш ҳеҷ намешава. И юбка катяя фаришта? 200 сомонӣ. Ина кадомеша мегирен. ҳамаш падзаказ гуфти гапо барои шумо мувофиқи дили шумо омадагиай духтаро. Хушрӯиям ва ира бинен дасти апаё бидагира бинен чӣ хушрӯай 200 сомон. Дар ҳақиқат ҳам ина ҳам брюч нишаст ҳам юбуч нишастай духтаро 200 сомонӣ кардагиан анами двойкои ҳермеса нигоҳ кунен чӣ хушрӯ. Ина юбкагиша бинен дарунаш бо начос дора кай ғавсай материалш фасон катушки намегира хушрӯ. Ина диден стилша бинен чӣ хушрӯай. Бисёриҳо амира назм мебинанд. диден касоне ки намебиёянд наметонанд омада нависен худшон шумода доставка мекунанд. як чиз дига ҳама дар ин сайт пидо чунки точкаи обидара мекунанд. Точкаи обидара мекунанд. Мо обидара худша гирифтем ба ҳамин дукон овардем қати мелекшоп қати фаришта ки ҳаматон ҳамин дукони мара кофта биёед. ҳатман биёен тамошобинони азиз пеши стора биёен. бозори корвон тарафи тило бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Анаи тигрора хушругиша диден ҳаминоям 200 сомон шудагиай. Уна нигоҳ кунанда 4 та цвети хушрӯ дора. ҳам қафасонай аҷоиботай. мокри замҷ ира бинен чӣ хушрӯа аҷоибот се расветка дора двойкаяй аксия рафтестай диден дар ҷои стора 200 сомон хушругиша диден марҳамат ина каседа дар кораи 200 сомонӣ пеши стора биёен. бозори корвон тарафи тилобозор 8-ум дарвоза 2-ум қатор. расветкои фасон дора 4 та расветкаи зури зур дора. ино 350 кам набуд. ҳозир барои ба муносибати зодрӯзуш ситора ҳамаи ҳаминора 200 сомонӣ кардагиай. мана и киртовошам хушрӯа ё чанд сом? 200 сомон. ина миёям фасонай духтаро нигоҳ кунен 200 сомон. марамат биёен пеши ситора тамошобино. анаи тигракорам бисёриҳо пурсида будану дафнавор доштем духтаро ина бо омадай нигоҳ кунен глак дора ку остинушта беҳадози хит продажа шудагиай 200 сомон. марамат дар инстаграм топай гуфти гапо 200 сомон. кадомеша мегирен духтарако 200 сомонӣ. бо касе ки омада наметонанд нависен доставкатон мекунанд. ина диден интихоба чихе бисёрай. ҳамаи ҳамино 200 сомон шуда. фаришта я бор сифати ҳаминора да бураш камака гап зан. тигрови леопард медонени сол мода шудаги мара бисёр мепурсидаи ки баъз викртай не апай радной майно омад мақсадки инора бегона нестам бина инҷа харидне ма баъз ина духтаро кардиганои фасони хушрӯ дар ҷои стора аксия шудаи ҳамқа арзон кардай нигоҳ кунанд хушрӯги ёра ё чанд суман? мехдорак фасон и чанд пулае ке? вай ира бинен тамошобинон чихо хушрӯй бо расветкоша бинен ҳам капюшон дора ҳам бекапюшон. диден то 60 размер ҳастай айтилшаш то 60 размер ҳастай аҷоиб. дохилшанам хе мех дора кай диден ҳичи намешава шушта мепӯшен духтарако занҳои азиз барои худтон мегирен барои модаротон мегирен. ҳозир аксия рафтаестай ба муносибати зодрӯзи ситора ина аз аксия истифода барен ҳатман биёен то 60 размер ҳастай зура то 60 будай размер. бозори корвон тарафи тилобозор тамошобино 8-ум дарвоза 2-ум қатор ҷои стора мехшам хушрӯа ва и меха бинен чихе хушрӯае мана кад ина дар рав доставкатон мекунанд диде. ана тамошобинон нигоҳ кунен двойкачои фасони қадошон дарози хушрӯ аксия шудаи дар ҷои стора. марамат чандӣ карден инора?
200 сомон. Диден чӣ хушруван ҳамаи цвето ҳастай. Қадошуна диден двои качо чӣ дарозан. Королевский бамбук ай материалаш духтаро. Баъд нигоҳ кунен. Сангошон Сваровский. Даҳай, бо почошонам санг зада. Диден ҳам қадошон як даҳай дарозай. Ҳам почош санг задагиай. 200 сомон. Диден акция эълон кардагиан 200 сомонӣ. Ҳамаша арзон кардагиай стораи нами двои кора. Марамат биёен. 200 сомон. Мана кадомеша мегӯян хеле халатакои фасонам ҳаст. 200 сомон. Марамат. Давомаш ё камонаге, ё духтаро чанд ишарам хеле. 200 сомон духтаро успет кунен. Хушрува арусако да фасона ина духтарако занҳои азиз ҳатман дархост кунен. Дар равакак доставкатон мекунанд. Мана 200 сомонӣ беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар ҷои стора. Марамат. Қади калташа 180, қади дарозаш 250. Мана хушрува турецкана 180 сомон калташ 200 сом. 200 чанд сум дарозаш? 250 сомон дарозаш. борои дига дар скидка ҳастай. Ҳамаи борои сторода скидка ҳаст. ҳатман биёен айними канали придочинки мелекшоп, обидашоп, гапзале. Ситорашоп. мо дар ҳамаи ҳашиёда скидка мекунам. ҳатман биёен. Боқӣ саломат бошен. Хайр то наворҳои оянда.